минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб ҳамчун минтақаи навтаъсис бо ташаббус ва дастгирӣ бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар майдони 309 гектар таъсис дода шуда. Ҳадафи асосии он бунёд намудани корхонаҳои нави саноатӣ, рушди инфраструктури минтақа, ҷалби бештари сармояи дохилию хориҷӣ ба иқтисодиёти кишвар, таъмин намудани аҳолӣ бо ҷойи нави корӣ ва дар ҳамин замина баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум ба ҳисоб меравад ва барои татбиқи амалии ҳадафҳои стратегии кишвар бахусус саноаткунонӣ бо суръати мамлакат нигаронида шудааст. ҳамзамон бунёди зеристгоҳи барқии 110-35 киловатта бо насби 2 адад трансформаторҳои қутри умумии тавоноиашон 50 мегаватта дар ҳудуди минтақаи озоди иқтисодӣ бо маблағи 6,8 миллион евро пешбинӣ гардида, корҳои сохтмонӣ дар доираи кам кардани талаффути нерӯи барқ дар шаҳрҳои Кӯлоб ва Бохтари вилояти Хатлон, ки аз ҷониби Бонки Аврупоӣ таҷдид ва рушд маблағгузорӣ шудааст, дар арафаи анҷомёбӣ. Зеристгоҳи барқии мазкур аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷикгидроэлектромонтаж бо сатҳу сифати баланд ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд шудааст. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани зеристгоҳ мушкилоту монеаҳо чун талафоти зиёди нерӯи барқ кам гардида, барои сокинон таъмини сифатнокии барқ дар ҳама фасли сол фароҳам мегардад. боиси қаноатмандӣ аст ки сохтмони зеристгоҳи мазкур барои рушди соҳаи истеҳсолоти корхонаҳои мавҷудбудаи минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб ва таъминоти босифати мардуми атрофи минтақаи озод хеле аҳамияти муҳим дорад. Дар зеристгоҳи мазкур 2 адад трансформаторҳои пуриқтидори тавонои ҳар якеашон 25000 киловатт ампера насб карда шуданд, ки баъд аз зери шиддат монидани трансформаторҳои мазкур худи минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб ва аҳолии гирду атроф бо барқи хушсифат таъмин карда мешаванд. аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Тоҷик Алмос дар самти бунёди корхонаҳои истеҳсолии қисмҳои автомобилӣ, ҳавотозакунакҳои равғанӣ ва ҳавоӣ тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, корҳои сохтмонии бинои истеҳсолӣ ва дигар бинову иншооти ёрирасон анҷом ёфта, таҷҳизотҳои истеҳсолӣ аз ҷумҳурии мардумии Чин ба ҳудуди корхонаи мазкур ворид гардида васлу насб шудааст. ҳоло дар корхона зиёда аз 15 навъи ҳавотозакунакҳо барои тамғаҳои гуногуни автомобил истеҳсол мегарданд. айни замон 20 нафар сокинони маҳаллӣ ба фаъолият ҷалб шуда, дар оянда масъулон мақсад гузоштанд, ки бо иловаи дастгоҳҳои истеҳсолкунанда ҳам доираи коргаронро бештар намоянду ҳам ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро афзун гардонанд. ҳамзамон дар ҳудуди минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб сохтмони бинои маъмурии сеошона бо таххона дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. корҳои сохтмонии бинои мазкурро ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Фаридон бар уҳда дошта, корҳои бунёдӣ бо сатҳу сифати баланди меъморӣ амалӣ шуда истодааст. тибқи маълумотҳо иншооти мазкур дар майдони 853 метри мураббаъ бунёд гардида, бо фарогирии 30 утоқи корӣ, маркази хизматрасонии мизоҷон, толори маҷлисгоҳ барои 108 ҷойи нишаст, ошхона ва толори машқу тамрин барои машғул шудан ба варзиш пешбинӣ шудааст. дар раванди корҳои сохтмонӣ то 30 нафар сокинони маҳаллӣ ба фаъолият ҷалб шуданд. бинои маъмурии минтақаи озоди иқтисодии шаҳри Кӯлоб яке аз иншоотҳои ҷашнӣ мебошад. мо сохтмончиҳо кӯшиш мекунем, ки бинои ба уҳда гирифтаи худро бо сифати хуб ва дар вақти муайяншуда сохта ба истифода диҳем. бо мақсади рушди инфраструктури соҳа, корҳои сохтмонӣ ҷиҳати бунёди дигар иншоотҳои маъмурию истеҳсолӣ бо маром ҷараён дорад. рушди раванди бунёдкорӣ дар ҳудуди минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб бори дигар ба афзоиши ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ мусоидат менамояд.